Ассалому алайкум тамошобинони азизи шабакаи Мамуразия. Имрӯз рӯзи якшанбе 17 апрел аст. Қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстӣ 1000 рубли русӣ баробар ба 153 сомону 50 дирам. Ин курси саҳари аст. Мумкин шумо бегаи тамошо мекунед, нарх бо дига шавад. Нархи курс $100 баробар ба 1220 сомонӣ. дар ин видео навор кардем гӯҳои гусаладор, гуноҷино, буқачаҳо, буқҳо барои бастан буқҳои калони фарбе, молҳои майда, барача, қушхӯрои калони фарбе ҳамаша навор кардем. Якта лайка монда, видеоро то охир тамошо кунед. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ба канали мо обуна шавед. дӯстони азиз, акнун мерем ба молбозори Хумсангир. Мумкин имрӯз успед накунем. Агар успед накунем, пага меброя молбозори Хумсангир. ждат кунед. Фақат шумо дастгирӣ. Буқаи карба тарозу мондак просто так. Барои килоша фаҳмидан 435 килограмм. 435 буқаи калони фарбе карба. Бозор озирашта ягон нарх кардагӣ набудааст. Барачаҳои калон қучхор. Ашир бромадага фақат алаф мехӯрад. Алаф фурай 1300 сомонӣ савдо мешавад. ҳозир якташа 1200 сомон фурӯхт. Якта зурша фурӯхт ҳозир 1200 дам. Барачаҳои ширмак нарм мода аралаш 400 сомонӣ меган савдо мешавад. Бо бозор ҳозирашта ягон нарх кардагӣ нест. Ино полни ширмак. Гови гусаладор. Якимзойда? Якимзойд будааст. Гусолаш гуноҷин. Саҳару бега то 8 тара шир дорад. Нархиш 10000 савдо мешавад. Бозор ҳозирашта конкретно нарх кардагӣ нест. Ай қафошам бине. Гови гусаладори навбати деимзой ду ёш саҳар бега 4 литр шир дорад. 62-63 бозор кардааста озирашта додагиш нест. Деимзойда гусолаш гуноҷин. Яктай дига аст. Гови гусаладор нархиш 9000 савдо мешавад. Саҳару бега 6 литр шир дорад. Чанд имзойда якам? Имзойд гусолаш гуноҷин. Бозор чанд кад акам? Бозор 78. 78 бозор кадеста 7800 сомонӣ. Бозор ҳозирашта кардеста додагиш нест. марамат кунед. И бародармо якта гови гусаладори фурӯшӣ доштааст. Чанд имзойда? 7 гусалаш. Нармода? Чанд қа? 4-5 литр саҳару бега кадем. 7,5 савдо мешавад. Бозор чанд қа? 6200. Бозор кадаги аст. این گو پیر بوده. سیم زایده گوسالاش نرم بوده. گناجین گوسالاش. اوی احلای. گناجینا برای مول کردن 4000 سومونی گناجینای یوش. ویدشون هم زوره پارودش هم نرمالی 4000 сомонӣ. 4 та гуноҷин 4000 сомониан савдо мешаванд. бо бозор ҳам ҳамин 400 сум кам, 500 сум кам пурсидаиста. баъзеҳошона 300 сум кам гуфта. ай нархи гуфтагиш гуноҷинои саза. на бухача бачае ки пародаш нормалияй 3700 мега савдо мешавад. бо бозор
3000 пурсида иста ҳозирашта иш нест дута букачаи гусала иш 3000 и тарғил 3200 фародаш хубтаруда савдо мешавам бо наиша 3000 баландиш тарғила кадага бая 2700 бузург кадааст уна букаи средни букача бугем ман мешавам майдатарай 5000 мега савдо мешава бузург баландиш 4500 сомонӣ кадааст ҳозирашта додагиш нест айвайда камтарам кардага ҳарчи баландиш 45 маромад кунем букачаи пароднира бинед иншолло оянда дорад 5000 мегам мирам савдо мешава бозор 4500 сомонӣ кадааст ҳозирашта додагиш нест букаи шӯри гузалан буқа барои бастан дута буқа 7000 сомонӣ кадааст ҳар душа 14000 сомонӣ ҳозирашта додагиш нест ҳоли ҳастай мега наиш пародаш калтатар буда исяш состара нисбат ба 7000 кадааст бозор машина иҷа як гала букои средни омадааст 8 буқа 6000 калонош 5,5 не майдош ишам 6000 ношам 5,5 уна ишам 6000 бозор 6000аша 500 сум поён 5,5шам 500 сум 600 сум поён баъзиёшона 700 сум 800 сум поёнам кардаистам ай нархи гуфтагишон мисол манаира 700-800 сум поён кадааста мана ишам майдатара 700-600 сум поён ай нархи гуфтагиш ай хеле нархи навом хои средни пародашон зурдаям ай ҳамашта манаи пародаи амии зурда миёшам дароза гарданшам хушрӯай созай хулас савдо шуд манаи буқа 8100 сомонӣ савдо шуд буқа барои бастан хароби бад не лекин тайёрам неста камтарак мехӯрана дига тайёр мешавад дута буқа барои бастан 6000 меган савдо мешава бо на иша 58 иша 6000 мега иша 58 савдо мешава бозор 53-54 кадааст ҳозирашта додагиш нест буқаи карпат барои бастанам мешава майдатараю 7500 нархаш савдо мешава бозор 6700 сомонӣ ҳозирашта кадааст додагиш нест ҳоли савдо дорам набухо барои бастан 8500 савдо мешавам бо бозор 7068 ками камаш 65 пурсидагия 8500 гуфтаисидагия ан бисёртар 7073-72 кадааст бозор нархи буқаҳои фарбе наи 16500 фарбеиш иш харобтараш 16000 наиш майдатар харобтар 14000 савдо мешавам бо ҳар сеша якҷоя бозор 40000 сомон кадааст ҳозирашта додагиш нест 40000 ҳар сеш бухои пародни омада пародаи гулштен калони хароб
15000 меган савдо мешава. Бо бозор 25 500 25000 кадеста ҳар душа як ҷоя. ҳар душам голуштин. наиш кай карпати соза фарбеги шамсоз 11500 меган савдо мешава. бозор 10800 кад. ҳоҷирашта додагиш нест. 10800 да 100 сум дига мондаги ай мега. Та байншон 100 сум мондаги оли савдо дорам. Набақо барои бастан недаташ 10500 савдо мешава. наиш 9000 савдо мешава. бозорам 1000 сум кам, 900 сум кам, 1100 сум кам. ҳар хел нарх карда иста. ай нархи гуфтаги шумо. хо барои бастан аст. наишам 9200 ё 300 савдо шидаги. аниқ намедонам ё 200 ё 300 савдо шидаги. ай 9000 боло. наи буқаи зард савдо шид 8200 сомонӣ буқа барои бастан. наишам савдо шидаги буқаи сияҳи фарбе боша 9200 сомонӣ савдо шидаги. буқои азизбек аишбек сатторов савдо шудеста. пушкори фарбе 2720 сомонӣ савдо шудеста. ако савдо дорам. пушкорлар 5 ман, егasi ham 5 ман. баро нарм модда аралаш 1300-1400 савдо мешаванд. бозор 1100 суми кадеста 1200 калоноша 1000 суми майда тароша ҳар хел пул аст. модда шир дар кор нест. полни алафуран. наванги пушкоро савдо шид якташ сундам ҳаст. сетта пушкори калони фарбе ҳар сешам 4 будааст савдо дора. ҳар сеша бе тарозу савдо дора 9700 сомонӣ кадеста. ҳар сеша як ҷоя. килобаркаш 35 сомонӣ барои живой весаш присидеста. 35 сомонӣ барои живой весаш. хели 9700 сомонӣ ҳар сеша як ҷоя присидеста.